молтароши вақташ шудасан? Мана ково кардаги гӯспандо вақти тарошаш шудаги. Боз ин гӯспанд дасту пош бастагӣ ё дасту пош бастагӣ агар набандеташ намеистад инҷо. Намеистад. Ана мин пашм куҷо мерад? Мана ин мӯяш куҷо мерад? Ин мӯяша бурда худо хоҳад намад мекунем. Холину гилему мана ин чизо мекунем, курпача мекунем. беҳтарин. Ҳамин дар зиндагӣ сирам дар кор ҳамин чизо. Тарошидани як гӯспанд чанд дақиқа вақтро мегирад? Як 15-20 дақиқа. 15-20 дақиқа. Чӣ фоида дорад тарошидан? гӯспанд ҳарбе мешавад, тоза мешавад. бояд ки ҳар сол масъалаи гигиени тозагӣ аз тозбароӣ. дар ин рама чанд нафар чандта гӯспанд аст? 1400 та. 1400. Ино аз ки? Аз мардум, аз халқ. Аз ин мардуми деҳайда. Офарин. Ана дар чанд рӯз 1400 гӯспанда тамом мекунед? Тарошида. Дар 400 таш гӯз мебошад. Бузу ҳам метарошед? Не, наметарошед. Фақат гӯспанд. Фақат гӯспанд. Чаро гӯспанду буз не? Буз мо баш таркони пашми гӯспандро истифода мекунем. Ина бо фурӯхтан мешавад масалан? Мешавад. 1 килош чанд пул? Рӯстиш нафурдем бурда ина чи намад мекунанд. Испон мебофанд, ами хел читоба. Хело хуб, хело хуб. Бимекунем иншоллоҳ. устод монда набошед. идома дорад пашбустарошӣ. салому алайкум. инҷасед назастед. шумо ҳам ёрдам мекунед инҷо? бале бале ҳамин дар мардоба ёрдам ба омадаги мо. бисёр хуб. 1400 та гӯспанд. ина чанд рӯзда тамом мекунед? муддати 4 рӯз 5 рӯз ба 4 рӯз 5 рӯз. мардум мебиёнд ёрдам. сатҳи баландхате нас хизмат нас кардем. хело хуб. раҳмат ба мардоба. устоди азиз, шумо ҳам ёрдам омадед имрӯз? анамин тарошидан ким чӣ хел дигар хелки дигар нашудааст. ранги бо як гӯспанди дигар. ташаккур, ташаккур. як тарафҳои тагоб гуфтем бурем, як тамошо кунем, баъд фурем буравем. районбо районбо. устод аз нигоҳи шумо устод ин чӣ хел вай аст? равиш масалан чӣ раванд аст, чӣ мушкилиёт дорад? ҳамин коркар надорад. дар деҳа ҳамин чӣ кор кардан як масъалаи шудам дар кор барои пашва коркар кардан. озиб масалан мо агар фурӯшем ба нархи арзон, лекин агар коркар кунем барои мо фоидаш бисёртар. хело хуб, хело хуб меша агар ягон коркар. шумо аз саҳар дар инҷо ё ки чӣ хел? пагоҳӣ аз ҳамин саҳар ҳамин рӯз. ҳозир 1-2 рӯз омада ёрдам мекунед? гӯспандро тоза кардан дар кор барои кирамо ва пайдош кардан. дар тобистон баъд бо баъзан ҳашаротҳо ҳам ҷамъ намешад агар тоза бошад. хело як саволи охирони фалсафӣ. ҳамин гӯспанд ба гург душман ё одам? албатта одам. одам. модоме ки одам душман гуфте? ҳар душам душманде, ҳар душам ҳисоб гӯшта ки нағд намебинад.
Ham gurgu ham odam. Manye. Muhterem Ronan'da balandi behad bisyor çi. Şamolda.